Салом алейкум. Мардум. Хашар рафтесем, хашар. Садқа шам ватана. Ами хашарош да габ надорум. Хотир руи дӯсту рафиқ гуфта ини михе ҷару тепаву кулук кутала меброӣ. Нигоҳ кӯ. Ана бародаро, ин деҳаи Симиганҷ. Деҳаи зебоманзараи Симиганҷ. Ина. Ман даҳанами деҳа калон шудагим. Ина. Ана вай хони мана. Ина. Иними кришаи калон метава ана вай хони мана. Ана иҷа қишлоқи Симуганҷ. Ини мактабай. Мактаби деҳа. Ини масҷиди деҳа. Кришаи савзайку. Деҳара калониша диден? Оли нисбш даи видеоно метавобу. Деҳаи зебоманзараи Симуганҷ. Ҳай наи микупрка ки сел зада буд. Ай нав сохтем аму купрка. Ана ҷура ҳози ман аки бояд ана михел. Ана михел бром. Ҳай ана нуки ку. Нуки тепа қати усу пуш бояд гузарам. Ҳашари гандумдарав. Действительно, ами қишлоқи морам калон шуда будай. Ман хела шуд ин тарафа омадагӣ нестам. Қишлоқи мо сар меша ини михона. Ини хонаи байни замин дайку. Ини хонаи парай ҳамиҷа сар меша. Ҳами химе буро. Уҷа гузари майдон ва иш гузари чухони ном дора. Ва иш гузари қалаи боло. Ва иш таи талоқ дачаҳои боло. Ана ини тараф ай овиси урия. Ана ҷура ҳози мо ини метабадрин ами ғору ғаппаву ҷару ҷу рафтестем. Гандумдаравӣ, ҳашари гандумдаравӣ я ҳамсинф. бовар кине дӯсто ҳози гандумдаравӣ нарафта дар ҷои гандум нарасида бефарагида мурдам. Арақ аз сарум рех. Ман рости гап рафиқон пешакӣ мошин қати рафтиян. Ман дер мондум. Ана аки маҷбурум пиёда ромам. Азобин. Иними дарахтҳои севу иними чӣ? Ана ман ҷура давраҳои бачагида кӯдакида ана мисида морам боғ дорем, 5 гектар боғ дорем. Оли хела мери ба боғи мора. Ини ғори калона мегзари ба пиш боғои бову меша. Ана кӯдак будем ҷура ана минҷа алафа мезадем. То ами хони мора я туда абрат на 10 километр айда гӯем. Мерафте меомадем да я рӯз. 2 бор, 3 бор, 1 бор. Гоҳе рӯз 3 бор ака ҳар рӯз не, гоҳе рӯз 3 бор мерафте меомадем. ҷура қариб расидем дар ҷои гандумдарав. Эй ана мошиноро диде? Ана мошино. ҷура мошинои ҳамсинфои мана. Гандумдарав омадаган. Ина ҷура сари гандумда расидем. Сари замини гандумда. ҳашаракиёро бин. Гурмит ҳашар рафтеста. Омада готаш. Здесь гандумдарав будай. Бин. ҳашари гандумдарав. Вай хурданаш осона.
در равша ин азов мекашӣ. Агон за каси ду муроҷиат кунӣ. Ягон за каси кандум дар рав шуд кавза. Понздаҳ нафар то абеда инами қадар рав кардам. ҳозир ҳами қайдигаш монда. То бега велосипед мекинем, намекинем, намедонам.